сам хабардор созам, ки мо аллакай алабумро академия кардем, яъне ки академияи алабум аллакай як академияи калон аст. Дар таҳти он бисёри курсҳо мешавад дар оянда, чӣ курсҳои компютерӣ бошад, чӣ курсҳои забонҳо бошад, чӣ курсҳои маркетплейсу анамин Вайлберис, Озон, Авито, Яндекс.Маркет, дигар чизҳо ва дар оянда боз аз ин ҳам зиёдтару зиёдтар бисёр чизҳоро ки полезни аст барои мардуми мо мехоҳем пешниҳоди шумо кунем. Чӣ қадр ки шумо медонед, аллакай мо дуюм сол аст мардумро дар Русия ёд медиҳем дар Вайлберис пул кор карданро ва дар ин муддат мо 7 потокро аллакай ҷамъбаст кардем. Яъне командаи мо Алабум академия тавонист ки 6 потокро, ҳафтумаш ҳоло рафта истодааст. Дар ин 6 поток мо нафарҳое ки дарсҳои моро тамошо кардагӣ ҳастанд зиёда аз 30 000 нафар ҳастанд. Аз ҳама бисёраш ин ҳамон потоки чоруми мо буд, ки мо бепул ба мардум пешниҳод кардагӣ будем ва ин беҳад як просмотри зиёд гирифт. Чандин нафарҳо тавонистанд магазини худро дар Вайлберис кушоянд, муваффақ шаванд. Дар пеши чашми худам якчанд бачаҳое буданд, ки дар стройкаҳо кор мекарданд, грузчик буданд, корҳои вазбин мекарданд ва хушбахтона благодаря аз анамин знание, ки дар бачаҳои мо аст, ба мардум мо додем. На танҳо худашон соҳибкор ҳастанд, зиндагии худро иваз карданд, балки ҳоло якчанд нафарҳоро ба кор гирифтагӣ ҳастанд, корхонаи худашонро доранд ва корҳояшон хело беҳтарин аст. Ва аз ин шогирдҳо мо якчандта интервю ҳам гирифтагӣ ҳастем дар ҳамин шабакаи Голос Мигранта, ки шумоҳо бисёриҳоятон аллакай ин интервюҳоро тамошо кардед. Дӯстони азиз, бисёр хоҳиш мекарданд бачаҳо, ки мо мехоҳем дар Озон низ худро бисанҷем, чунки дар ҳақиқат Озон ҳам як маркетплейсе аст дар Россия, ки дар ҷои дуюм меистад ва дар ин Озон ҳам миллионерҳо хело бисёр ҳастанд, яъне ки дар ин ҷо ҳам миллион кор карда мешавад. Нафарҳое ки дар Вайлберис аллакай успешниянд, корашон нағз рафта истодааст, агар ҳар моҳ 1 миллион рубле кор карда истода бошанд, метавонанд ки боз 1 миллиони дигар аз Озон кор кунанд. ва ин нафарҳое ки умуман кор кардагӣ нестанд дар на Озон, на дар Вайлберис, марҳамат, шумо метавонед ки аз тарафи Озон сар кунед. Озон як хубияш дар ин аст, ки необязательно аст IP доштан, яъне ки бо як IP як каси дигар, ки дар Озон кор карда истода бошад, агар шумо метавонед ки бо IP он кас мағозаи худро бикушоед. Дар Вайлберис ин гуна нест. Як IP барои як магазин аст ва дар Озон бошад як IP барои то 20 то 30 50 магазин мешавад кушода. Дӯстони азиз, мехоҳам ки тарифҳои Озонро, ки мо аллакай пешниҳоди мардум кардаем, мехоҳам ба шумо низ нишон бидиҳам дар ин ҷо аз рӯи экран. Имрӯза эфири мо дар ҳамин масъала мешавад ва пас аз тамом шудани эфир ман чатҳоро мекушоям. Мо метавонем ки бо якдигар саволу ҷавоб кунем. Пас аввал биёед ба диққат гӯш мекунем, ман ҳама чиро ба шумо мефаҳмонам ва саволҳое ки дар сари шумо агар бошад, чатро мекушоем, саволҳои шуморо ман мехонам ва ҷавоб медиҳем. Хуб дӯстони азиз, биёед вақти зиёди шуморо намегирам, ман сар мекунем. Дар ин ҷо мо мекушоем экранро. Мана сар шуд. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар ин ҷо шумо мебинед, мо ба шумо се тарифи курси Озонро пешниҳод карда истодаем. Якум тарифаш ин стандарт мебошад, дуюмаш VIP аст, сеюмаш наставник, яъне ки наставничество. Стандарт барои киҳо аст, VIP барои киҳо аст ва наставничество барои киҳо аст. Ҳоло пурра ба шумо мефаҳмонам. Стандарт барои онҳое аст, ки аллакай дар Озон магазини худро доранд, корҳояшон як ним кола рафта истодааст ва бисёри чизҳоро аллакай мефаҳманд, метавонанд ки ҳамин тарифи стандартро гиранд. Мо фақат баъзе аз тамошои видеоҳои мо барои худашон ягон навигарӣ, ягон дигаргуниҳо, ягон беҳтарин чизҳое ки ҳаст дар Озон аз специалистои мо ба худ мегиранд ва тамом. Ва VIP барои ки аст? VIP барои онҳое аст, ки аз нол мехоҳанд Озонро ёд бигиранд, дар Озон пул кор карданро, вале дар Москва нестанд, дар раҳҳои дур мебошанд, дар Тоҷикистон, дар дигар шаҳрҳои Россия, дар Англия, Туркия, дар ҳамин ҷоҳо ҳастанд. Онҳо метавонанд ки мана ҳамин VIP-ро гиранд дистансионна. Мо ба онҳо ёд медиҳем, чӣ гунае ки мо анамин 2 сол аст ки ёд дода истодаем. Бисёр шогирдои мо муваффақ ҳастанд, аз раҳҳои дур ҳам аст, аз Тоҷикистон буданд, аз Питеру, аз дигар ҷойҳо дистансионна хондан, ёд гирифтанд. Ва ман ҳоло ба шумо ҳам машрӯъ мефаҳмонам, ки чӣ хел поддержка аст, чӣ хел чат ҳаст, саволу ҷавоб, дарсҳои мо чӣ хел мегузарад, ҳамаша мефаҳмонам.
ва наставничество барои онҳое аст ки дар Москва қарор доранд. Вақт ҷудо карда метавонанд ки дар як ҳафта ду бор омада аз наздики наставникашон, устодашон дар мо нишаста дарсҳоро гирифта раванд. хуб дӯстои азиз, биёед аз тарафи дасти чап нигоҳ мекунем ки дар ин ҷо аз 1 то 20 навишта шудагӣ аст баъзе дарсҳо преимуществое ки дар Алабум академия тарифи озон ба шумо пешкаш карда шудагӣ аст. Хуб, якум аст дарси предобучение, яъне ки шиносоӣ бо курсу бо намин одамҳою бо кураторҳои мо, группаҳоятон, платформаи мо ки мо платформаи худро дорем дар ин ҷо. Дар платформаи Алабум академия дарсҳо мегузарад. Оли ман ба шумо гаҷа нишон бидиҳам. Мана ин аст платформаи мо дар ин ҷо. Мана ки чӣ хел мебинед дар ин ҷо Алабум. дар ин ҷо ҳама дарсҳо мегузарад. Чӣ хеле ки дар поёнтар нишон дода истодаам, кор бо компютер, кор кардан бо ноутбук, дар макбук скачат кардан, дарси Excel, скриншот дар Яндекс, аз амин простои чизҳое ки яхела одамо ҳастанд, амин баъд дальши рафтан мега вибр товар, юнит экономика, МПстат, хоб закуп товар, карточка товар, SEO продвижение, реклама, анализ продажа, внешняя реклама, бухгалтер. Ин дарсҳое аст ки аллакай бачаҳо гузашта истодаанд. Ин дарсҳои Wildberries аст ва мо бошад ба шумо ҳоло дарсҳои озонро мегузарем дӯстои азиз. хуб, ин буд як ками маълумот дар бораи платформаи Алабум. Ман ҳамин дарси якум предобучение дар ҳамин мавзӯъ мешавад. Дарси дуюм доступ к магазину озон, яъне ки нафарҳое ки худашон ҳоло IP надоранд, мо шуморо метавонем ки кӯмак кунем дар магазинҳои озони худамон доступ диҳем ва онҳое ки IP доранд аллакай мо барои шумо кӯмак мекунем ки шумо магазинҳои худатонро кушоед. ҳамин дарс дар тарифи стандарт нест, чунки чӣ хеле ки гуфтам, стандарт онҳое мегиранд ки аллакай магазини худро доранд, чӣ хеле кушодан дар кори ин чизро мефаҳманд, барои онҳо лозим нест ва дар ду тарифи дигар ҳаст. Сеюм дарс доступ к закрытому чату потока, яъне ки доступ дар закрытии чати потоки тарифи озон. дар ин ҷо чӣ аст закрытии чат? Нафарҳое ҳастанд дар он ҷо ки бо якдигар суҳбат мекунанд, шумо бо ҳамкурсҳои худатон суҳбат мекунед, ҳар чизе ки намефаҳмед менависед, зуд ба шумо кураторҳои мо ҷавоб медиҳанд. Дар ҳар як чат дутои куратор ҳаст ва ҳар бегоҳ дар он ҷо прямои эфир мешавад. Ҳар чизе ки шумо намефаҳмед мепурсед, саволу ҷавобҳо мешавад. Ҳамин чиз дар тарифи стандарт нест, дар дигар тарифҳо ҳаст. чорум ин вибр товар и анализ ниша, яъне ки чӣ хел товарро интихоб кардан, чӣ хел направленияи бизнесро, кадом намудашро интихоб кардан ва ӯро анализ кардан. Ҳамаи ҳамин чизҳоро пурра карда ба шумо нишон медиҳанд специалистои мо. Дар ҳар се тарифҳо ҳаст. панҷум дарси мо анализ конкурентов и их товаров. Ин мешавад ба воситаи программа МПстат, анализ товар, анализ рынок, анализ конкурента. ҳамаи ҳамин чизҳоро ба шумо мефаҳмонанд. Шумо мебинед ки конкурентҳое ки шумо доред, ҳамин боре шумо мехоҳед, аввал шумо анализ мекунед товарро, борро меёбед. Аз миллион намуди бор ана ҳамин борро ёфтед. Акнун ин борро киҳо мефурӯшанд? Онҳо аллакай конкурентҳои шумо ҳастанд. мебинед ки онҳо дар як рӯз чандто мефурӯшанд, бо чӣ нарх мефурӯшанд, чанд вақт ки кор карда истодаанд, рейтингашон чӣ хел ҳаст. ҳамин хел ҳамаашро мо ба шумо нишон медиҳем, худо хоҳад. баъд аз шашум дарс вибр поставщика дар тарифи стандарт нест, чӣ хеле ки мебинед, чунки поставщикро аллакай ёфтагӣ ҳастанд онҳое ки стандарт мегиранд. баъд юнит экономика ин як таблицае ҳаст ки дар ин ҷо мо ба шумо ҳамаашро нишон медиҳем ки бори шумо вақте ки мехаред чанд сум меояд, чанд суми дигар упаковка мешавад, чанд сум рафта мерасад, пули склад, тамоми расходҳо, барои он ки шумо себестоимости бори худатонро фаҳмед. шумо вақте ки дарси ҳамин юнит экономикаро мегузаред, аллакай шумо як специалисте ҳастед ки на танҳо дар озон, шумо агар дар бозор кроссовки мефурӯшед, дар ягон ҷои дигар ошхона доред, шаурма доред, ягон бизнесҳои дигар доред, фарқ надорад чӣ бизнесе ки шумо надоштагӣ бошед, агар аллакай шумо тариқи ҳамин таблицаи юнит экономика вақте ки бо дарси поёнтар аст, дарси Excel, шумо вақте ки меомӯзед инҳоро, дигар шумо як бизнесмени тайёр ҳастед. Амин
курси мо курси озон шуморо на танҳо озон нишон медиҳад ё ин ки Wildberries ҳамчунон ки бошад академияи мо шуморо як бизнесмени комил шуда мебарорад ки шумо баъдан дигар ҳар коре ки мекунед маржинальности бизнес чӣ хел фаҳмида мешавад, рентабельность чӣ хел фаҳмида мешавад, себестоимости боротон чӣ хел оварда мешавад, ки дар болош чанд сум монед, баъд налогро, логистикаро чӣ хел ҳисоб кардан дар кор, ҳамаи ҳамин чизҳоро дар давоми ҳамин курс бачаҳои мо ба шумо нишон медиҳанд. Хоб баъди юнит экономика ҳаст обучение работе с компютером. Мутаассифона баъзеҳо ҳастанд ки фақат дар офлайн кор кардагӣ ҳастанд. Вақте ки мехоҳанд Wildberries озонро ёд бигиранд, пеши мо меоянд, якум бор ҳаст ки компютерро нав аз магазин харида овардагӣ ҳастанд ва пеши мо мекушояну мо маҷбур ҳастем ки ба онҳо кам-кам компютерро низ омӯзонем. Ва ин ҳаст аллакай. Баъд обучение Excel, таблицаи Excel, ин беҳад як программаи лозимӣ аст барои отчёту, ҳисобу китобу, маошу, расходу, доходу, фоидаву ҳамаи ҳамин чизҳо ҳисоб карда мешавад тариқи барномаи Excel ва инро мо ба шумо меомӯзонем дӯстои азиз. Баъд таварка с Китая, бор овардан аз Хитой, чӣ хел заказ кардан, кадом каргоқатӣ овардан, ҳамаашро ба шумо нишон медиҳем. Баъд мешавад ҳар як дарс, қариб ки ҳар як дарс дорад проверка ДЗ, проверка домашние задания, яъне ки вазифаи хонагӣ. Ин дар тарифи стандарт нест, дар дигар тарифҳо ҳаст. Бачаҳои мо, яъне кураторҳои мо вазифаҳои хонагии шуморо проверка мекунанд ва ба шумо мегӯянд ки дар куҷояш хатоӣ аст, чӣ хел ислоҳ кардан дар кор, чӣ хел дуруст кардан дар кор. Созвон с кураторами, яъне ки ҳар бегоҳ прямои эфир аст бо кураторҳо. Ин танҳо дар тарифи стандарт нест ва дар дигар тарифҳо ҳаст. Прямая связь с наставником, яъне ки бо прямои бо ҳамон наставникатон суҳбат кардан фақат дар тарифи наставник мешавад. Офлайн встречи фақат дар тарифи наставник мешавад. Баъд fulfillment ин чист як корхонае аст ки шумо дар куҷое ки набошед, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Туркия, Англия фарқ надорад, fulfillment бори шуморо аз куҷое гӯед қабул мекунад, ё ин ки аз Хитой меояд, ё ин ки аз дигар бозорҳо меояд, бори шуморо қабул мекунад. Гирифта бори шуморо упаковка мекунад, бурда дар Wildberries месупорад ба ҷои шумо. Ана ҳамин сабаб мешавад ки дар худи ҳамин Россия будан необязательно аст ки барои Wildberries ё ин ки озон савдо баромадан. Fulfillment корои шуморо дистансион набуд кардан мегирад. Худ шумо агар дар Канарские острова ҳам ки бошед, кори шумо рафтан мегирад. Манамин бо fulfillment кор карданро мо шуморо меомӯзонем. Баъд SEO продвижение аст, описание товар, характеристикаи товар, инфографика, дигар чизҳое ки шумо чӣ кор кунед ки манам бори шумо топ да буброяд. Бачаҳои мо шуморо меомӯзонанд инро ҳам. Бухгалтерия и налоги. Чӣ хеле ки гуфтам, шумо баъди курси мо як бизнесмен мешавед. Да мақсад мо ба шумо озон омӯхта истодаем, вале дар дохили озон компютер аст, Excel ҳаст, ҳатто бухгалтерия и налоги ҳам аст ки шумо мефаҳмед ки чӣ хел налог супордан дар кор, чӣ камбудиҳои ҳаст дар бухгалтерия ва дар налогсупорию ки бисёре намефаҳманд, баъд ҷаримаҳошон мекунанд. Ҳаминро мо ба шумо зарарне меомӯзонем ки ҳамашро мефаҳмед. Баъд доступ к MPStats. MPStats программае аст ки барои анализ кардани рынок, анализ кардани товар, анализ кардани конкурентов. И MPStats як моҳа гирифтанаш официально 3000 рублей меистад. Мо ҳаминро барои шумо бепул медиҳем. Яъне худамон ба тарифи стандарт 30 рӯз, дар VIP ҳам 30 рӯз ва дар наставничество 60 рӯз, яъне ки 2 моҳ. Инро мо худамон кооперативни мехарем, барои мо арзонтар меғалтад ва ба шумо бепул медиҳем. Доступ к материалам курса. Ҳамин видеоҳое ки шумо ҳамаша номбар кардам, тамошо кардед, ҳамаи ҳамин видеоҳо дар тарифи стандарт 3 моҳ, дар тарифи VIP 5 моҳ ва дар тарифи наставничество 6 моҳ шумо доступ доред ки даромада видеоҳоро баргашта тамошо кунед, чизе ки нафаҳмед дуюм бора бинед, сеюм бора бинед дар давоми ҳамин моҳҳо. Ва дар охир чӣ хеле ки мебинед 20-ум дар ин ҷо сертификат аст. Сертификат метиҳем ба нафарҳое ки курси моро тамом кардагӣ ҳастанд, вале танҳо пас аз гузаштани тест. Хуб дӯстои азиз, пас аз гузаштани тест. Акнун нархҳоаш чӣ гуна аст, ба шумо ҳоло ҳамаашро мефаҳмонам дӯстои азиз. Чӣ хеле ки худи шумо ҳам дар рӯи экран дида истодаед, тарифи стандарт 15 000 мешавад то 31
моҳи июл аз 1 август 20 000 мешавад то 5 август 5 рӯз, яъне баъд аз ин мешавад 30 000 рублӣ аз 6 август. тарифи стандарт ки шумо аллакай дидед, акнун мегузарем ба тарифи VIP. Онҳое ки мехоҳанд ки пурра аз нол биомӯзанд, офис намеоянд, бо наставник вона мехӯранд, ин VIP аст. Дигар ҳамаи чиз қариб ки ҳаст. То 1 август метавонед ки 39 900 рублӣ харидорӣ кунед. Аз 1 август аллакай 49 900 мешавад то 5 рӯз ва аз 6 август мешавад 60 000 рублӣ. Наставничество мо одам кам мегирем, ба хотире ки офисам бисёр калони бад нест. 69 900 то рӯзи 31/07, аз 1/08 бошад 79 900 мешавад ва пас аз 5 рӯз, яъне ки аз 6 август мешавад 89 900 рублӣ. хоб дӯстои азиз, ин буд ҳамаи маълумотҳое ки ман барои шумо пешниҳод кардам. Умедворам ки ҳама фаҳмидем аллакай. Ва агар дар масъалаи озон, дар масъалаи тарифҳои мо, рафти дарсҳои мо ягон саволҳо бошад, агар марҳамат саволҳоро бидиҳед, ман кӯшиш мекунам ки ба саволҳои шумо ҷавоб бидиҳам. худованд нигаҳбонатон. Марҳамат, оғоз мекунем, чатро мекушоем.